бисёр вақти филмҳои гуногунро тамошо мекунем, баъзан ҳодисаҳо он қадар ғайриоддӣ ба назар мерасанд, ки фикр мекунӣ чунин чиз дар зиндагии воқеӣ ҳеҷ гоҳ рух дода наметавонад. Аммо парвандае, ки имрӯз мо дар бораш хоҳем гап зад, маҳз аз ҳамин навъи парвандаҳо аст. ҳамон қадар аҷиб аст, ки бовар кардан душвор мешавад, вале ҳар чизе, ки шумо мешнавед, воқеан рух додааст. ҳамада салом алейкум дӯстон, хушомадем ба канали Сем Шарипов, бо шумо Муҳаммад Шарипов. Лимончойтон омода кунен, роҳат шинида гӯш кунен. Мо бошем, шурӯъ мекунем. агар ки шумо дар Русия ба ягон сабаб ба реестри контролируемых лиц дохил шуда бошед, ҳеҷ як миёнарав, корманди милитсия, ҳуқуқшинос ва ё ин ки адвокат наметавонад шуморо аз он ҷо хориҷ кунад. роҳи қонунии хориҷ шудан танҳо тавассути муроҷиат ба МВД мебошад. аммо ҳоло дар бисёр ҳолатҳо ҳатто ба ҳамаи ҳуҷҷатҳои дуруст ҳангоми муроҷиати шахсӣ хатари вудварени ва ё ин ки депорт вуҷуд дорад. ҳамзамон роҳи қонунӣ мавҷуд аст, ки бе иштироки шахсии шумо дар МВД барои баррасии хориҷ шудан аз реестри контролируемых лиц истифода мешавад. барои маълумоти пурра ва машварат ба WhatsApp-и дар болои экран буда муроҷиат кунед. дар охири соли 2005 муаллимаи мактаб бо номи Кенди Уильямс ба шаҳри Санкт-Петербурги иёлоти Флорида мекӯчад. девонамон кардӣ брат, чихе Санкт-Петербург? Питер дар кишвари русиёҳое. на танҳо Санкт-Петербург дар Русия ҳаст, дар Амрико ҳам ҳаст. падару модараш чанди пеш аз дунё гузашта буданд ва ӯ мехост зиндагиро аз нав оғоз кунад. пас аз кӯчидан Кенди бо марди 37-сола бо номи Иован Колер шинос шуд. ӯ дар як ширкати сохтмонӣ ба ҳайси мудир кор мекард. ҳангоми шиносоӣ маълум шуд, ки Иован низ падару модарашро аз даст додааст. ба гуфти ӯ, вақте ки кӯдак буд, ронандаи маст боиси садама шуд ва падару модараш дар ҳамон ҳодиса ҷон бохтанд. ин кори сарнавишт онҳоро ба ҳам наздик кард. муносибати онҳо хеле зуд пеш рафт. ҳамагӣ 3 моҳ пас аз шиносоӣ онҳо зиндагии якҷояро оғоз карданд ва ҳатто дар бораи тӯй ҳам суҳбат мекарданд. унҷа қалинг арзонда чӣ? Иован гуфт, ки қаблан издивоҷ кардагӣ буд ва аз ҳамин хотир ӯ як писар дорад. ба гуфти ӯ зиёда аз 5 сол мешавад, ки аз ҳамсараш ҷудо шудааст. писар ва ҳамсари собиқаш дар иёлоти Индиана зиндагӣ мекарданд, ки аз Флорида тақрибан 1500 километр дур буд. аз ҳамин сабаб ӯ зуд рӯзҳои истироҳат ба Индиана парвоз мекард, то писарашро бубинад. аммо ин танҳо як қисми ҳақиқат буд. баъдтар Кенди фаҳмид, ки Иован ҳоло ҳам расман оиладор аст ва дар бораи ҷудошавӣ ба ӯ дурӯғ гуфтааст. ин хабар барои Кенди зарбаи сахт буд. ӯ чизҳояшро ҷамъ карда аз Иован ҷудо шуд. вале баъди чанд муддат Иован тавонист, ки ба ӯ бовар кунонад, ки он издивоҷ танҳо аз рӯи коғаз мондааст ва ба зудӣ расман ҷудо мешаванд. дар натиҷа онҳо боз оштӣ карданд. ин дафъа Иован гуфт, ки дигар чизеро пинҳон намекунад. ӯ иқрор шуд, ки на як бор, балки 2 бор издивоҷ кардааст. ғайр аз писар боз як духтари калонсол ҳам дорад. ба гуфти ӯ 6 сол боз бо духтараш иртибот надошта ва ҳоло мехоҳад муносибаташро аз нав барқарор кунад. аммо ҳатто ин ҳам охири сирри ӯ набуд. як рӯз Иован гуфт, ки чанде пеш бо модараш вӯ хӯрдааст. Кенди ҳайрон шуд. охир дар рӯзи аввали шиносоӣ худи Иован гуфта буд, ки падару модараш ҳанӯз дар кӯдакӣ дар садама ҳалок шуданд. Иован инро чунин шаҳр дод. ӯ гуфт, ки онҳое, ки дар садама афтиданд, падару модараш буданд, ки ӯро ба фарзандхондагӣ гирифта буданд. дар он вақт худи ӯ ҳанӯз 5 моҳа буд. аммо модари ҳақиқии худаш боша Линда Заворский ном дошт. вақте ҳомиладор шуданд, ӯ 18 сола буд. ӯ шавҳар ҳам надошт. ба хоглутак ҳомиладор шуда. падари кӯдак низ баъди фаҳмидан, ки ӯ ҳомиладор аст, аз зиндагии ӯ ғайб зад. волидони Линда метарсиданд, ки духтари танҳо бо кӯдак обу рӯи онҳоро мерезонад. аз ҳамин сабаб Линда маҷбур шуд, ки баъди таваллуди фарзандаш ӯро ба хонаи кӯдакон супорад. баъдтар оилаи Колер ин кӯдакро ба фарзандӣ гирифтанд. то соли 2004 Линда дар шаҳри Атланта зиндагӣ мекард. ӯ ҳамчун миёнарави хариду фурӯши хона кор мекард ва бо як ҷарроҳи ҷарроҳии зебоӣ издивоҷ карда буд. ҳамин сол Линда фаҳмид, ки баъзе қонунҳо тағйир ёфтааст дар иёлоти онҳо
волидоне ки солҳои пеш фарзанди худро ба фарзандӣ дода буданд метавонистанд онҳоро ҷустуҷӯ кунанд. Соли 2004 Линда ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриро пур карда ба кумитаи фарзандхонӣ фиристод, то маълумоти писари худро ба даст орад. Тақрибан 1 сол пас дар хонааш занг заданд. дар он тарафи хат Иован Колер буд. ӯ гуфт ки гумон дорад Линда модари ҳақиқияш бошад. пеш аз вохӯрии аввал онҳо чанд ҳафта тавассути почтаи электронӣ бо ҳам суҳбат мекарданд. баъдтар ташхиси ДНК тасдиқ кард ки онҳо воқеӣ модару писаранд. аз ҳамин вақт муносибати онҳо хела наздик шуд. Линда писарашро ба шавҳараш, хешовандонаш ва дӯстонаш шинос кард. ҳамон сол Иован барои аввал дар ҷашни зодрӯзи бибии худ иштирок кард. он рӯз бибияш 80 сола мешуд. тобистони соли 2005 Иован барои назорати як сохтмон ба Атланта фиристода шуд. ин имконият дод ки ӯ ва модараш боз ҳам бештар вақтро якҷо гузаронанд. дар он муддат Иован ҳатто дар хонаи модар ва шавҳари ӯ зиндагӣ мекард. пас аз чанд моҳи зиндагии якҷоя Иован гуфт ки тарафи дигари хислатҳои модарашро дидааст. ба гуфти ӯ Линда зудҷанҷол ва бисёр моҷароҷӯ буд. ӯ дигар тоқати ин баҳсу ҷанҷолҳоро надошт. аз ҳамин сабаб аз хонаи Линда кӯчид ва қариб тамоми робитаашро бо ӯ қатъ кард. пас аз он ки Иован бо Кенди дубора оштӣ карданд, муносибати онҳо ба ҳолати пешина баргашт. онҳо боз якҷоя зиндагӣ мекарданд ва соли 2009 баъди 4 соли муносибат қарор доданд ки издивоҷ кунанд. тӯйро мехостанд баъди фаро расидани соли 2010 баргузор намоянд. аммо пеш аз ин воқеае рух дод ки тамоми зиндагии Кендиро дигар кард. моҳи марти соли 2009 Иован барои чанд ҳафта ба Атланта рафт. ӯ бояд як сохтмони дигарро тафтиш мекард. рӯзҳои аввал ҳама чиз оддӣ буд, вале баъди чанд рӯз Иован дигар ба зангҳои Кенди ҷавоб надод. баъд аз ин телефони ӯ тамоман хомӯш шуд. Кенди сахт нигарон гардид. ӯ намефаҳмид ки чӣ рӯй додааст. дар сараш як фикр пайдо шуд. модари Иован ҳам дар Атланта зиндагӣ мекард. шояд ӯ аз писараш хабар дошта бошад. Кенди ба рақами Линда занг зад, аммо телефонро Линда не, балки шавҳараш бардошт. Кенди пурсид ки оё онҳо медонанд ки Иован куҷост, аммо ҷавобе ки шунид ӯро дар ҷояш мехкӯб кард. мард гуфт: аз вақте ки мо дар бораи куштор фаҳмидем, дигар бо Иован ҳеҷ гуна муносибат надорем. ҳамин як ҷумла барои Кенди кофӣ буд ки тамоми дунёяш чапа шавад. маҳз ҳамон рӯз ӯ аз даҳшатноктарин сирри марде бохабар шуд ки мехост тамоми умрашро бо ӯ гузаронад. барои фаҳмидани он ки сухани шавҳари Линда чӣ маъно дошт, бояд чанд даҳсола ба гузашта сафар кунем. сафар дар замони наз мебинем. рафтем брат. агар муддати регистратсияи шумо ба поён расидагӣ бошад, ба хости аъло бехатар бехориҷ шудан аз кишвар, дар муддати 24 соат бо ҳавопаймо шуморо бурда меоранд бо сарҳади Қазоқистон, ширкати Сафари Осон. чиптаҳо ба ҳар ду тараф омода то сафари шумо шавад осону сода. ронандаҳои бо таҷрибаи таксиҳо дар сарҳад ба шахсони беҳуҷҷат мекунанд роҳнамоӣ ва мадад. чиптаҳои ҳавопаймо ва рӯи оҳан ба тамоми ҷаҳон, ҳамчунин бо ширкати Сафари Осон. ба нархи дастрасу хизмати аъло, Сафари Осон ҳамсафари шумо. соли 1968 Ҳанс ва Салли Зиммер, ки дар шаҳри Чикаго зиндагӣ мекарданд, писарбачаеро бо номи Питер ба фарзандӣ гирифтанд. 4 сол баъд онҳо боз як кӯдаки дигарро низ ба фарзандӣ қабул карданд. номи ӯ Пери буд. соли 1983 оилаи Зиммер ба иёлоти Висконси кӯчид. тақрибан як моҳ пас аз кӯчидан 24 майи соли 1983 ба полис занг заданд. шахси зангзада ҳамсояи онҳо буд. ӯ гуфт ки аз хонаи Зиммерҳо фарёдҳои аҷиб шунидааст ва аз полис хоҳиш кард ки
ҳатман онҳоро тафтиш кунанд. вақте кормандони пулис ба хона расиданд, манзарае пеши назарашон кушода шуд, ки ҳатто барои онҳо ҳам даҳшатовар буд. назди дари қафои хона ҷасади ҳанси 48 сола мехобид. ба бадани ӯ 5 тир холӣ карда буданд. пулис ба дохили ошхона даромад. дар ошхона ҷасади ҳамсараш Саллиро ёфтанд. зани 44 сола 15 зарбаи корд гирифта буд, аммо ҳодиса бо ҳамин анҷом наёфт. вақте ба ошхонаи дуюм баромаданд, инҷашда ошёна гуфтанӣ буд. Бидим охи, хидим ошёна гуфтанӣ будам. ва дари яке аз утоқҳоро кушоданд, боз як қурбонӣ пайдо шуд. ин дафъа Пери 10 сола буд. ба бадани кӯдак 25 зарбаи корд расонда буданд. аз тамоми аъзои оила танҳо як нафар пайдо намешуд. Питери 14 сола. аз ҳамон лаҳза ҷустуҷӯ ба вазифаи асосии пулис табдил ёфт. баъдтар худи ҳамон рӯз ба пулис аз меҳмонхонаи Кензас занг мезананд. он меҳмонхона тақрибан 500 километр дуртар аз хонаи Зиммерҳо буд. мудири меҳмонхона гуфт, ки чанд соат пеш як наврас тахминан аз 13 то 16 сола дар он ҷо ҳуҷра гирифтааст. аммо як чиз диққати ӯро ҷалб кардааст. наврас бо корти бонкӣ маблағ пардохт кардааст, ки ба номи худаш набуд. пулис фавран ба меҳмонхона расид. наврасро боздошт карданд. баъди санҷиши шахсият маълум шуд, ки ӯ ҳамон Питер Зиммер ҳаст. ягона узви зиндамондаи оилаи Зиммер. дери нагзашта ӯро барои куштори тамоми оила айбдор карданд. фақат ҳайвон буда ине ки. баъдан парванда ба додгоҳ фиристода шуд. додситон талаб кард, ки Питер мисли як шахси калонсол муҳокима карда шавад, аммо қонуни иёлоти Висконси чунин иҷозат намедод, ба хотири он ки ӯ ҳамагӣ 14 сол дошт. парванда бояд дар додгоҳи ноболиғон баррасӣ мешуд. моҳи июли соли 1983, тақрибан 2 моҳ баъд аз куштор, додгоҳ Питерро гунаҳгор донист. бо вуҷуди ин, баъзе ҳолатҳои сабуккунанда низ ба назар гирифта шуданд. ба гуфтаи худи Питер, ҳама чиз баъд аз як ҷанҷол бо пияндараш сар шудааст. ӯ иддао мекард, ки пияндараш борҳо ӯро латукуб мекард. он рӯз ҳам ба гуфтаи Питер, баъди латукуби навбатӣ ӯ дигар худро идора карда натавонист. додрас ба чунин хулоса омад, ки наврас дар он лаҳза дар ҳолати сахти рӯҳӣ қарор доштааст. аз ҳамин сабаб ӯро ба як муассисаи ислоҳии ноболиғон фиристоданд. қарор чунин буд, ки то расидан ба синни 19-солагӣ дар ҳамон ҷо мемонад. дар тамоми муддате, ки Питер дар муассисаи ислоҳии ноболиғон буд, бо равоншинос мунтазам суҳбат мекард. ӯ ҳамчунин аз чандин санҷиши равонӣ гузашт. мутахассисон ба чунин хулоса омаданд, ки ӯ аз нигоҳи равонӣ ҷавобгар аст ва амали худро дарк мекард. ниҳоят 2 июли соли 1987, ҳамагӣ чанд рӯз баъд аз он ки 19 сола шуд, Питер Зиммерро озод карданд. дар маҷмӯъ барои куштори 3 нафар ӯ танҳо 4.5 солро пушти панҷара гузаронид. баъди озодӣ ӯ қарор кард, ки гузаштаи худро пушти сар гузорад. аввал номашро иваз кард. аз ҳамин лаҳза Питер Зиммер бо номи Иован Коллер табдил ёфт. баъд ба Флорида кӯчид. дар он ҷо тавонист, ки ба як ширкати сохтмонӣ ба кор дарояд. зиндагӣ гӯё аз нав оғоз шуд. Иован бори аввал издивоҷ кард. тақрибан баъди як соли озод шудан соҳиби духтар шуд. соли 1993 аз ҳамсари аввалааш ҷудо шуд. ӯ соло дастари ма фикри дихта набуд, ай пад уже успед кадай ҷудо шавӣ. як сол пас боз издивоҷ кард. ин дафъа соҳиби писар шуд. ҷолибон аст, ки бо хоҳиши худи Иован ба он писар номи Питер гузошта шуд. ҳамон номе, ки ба худи ӯ тааллуқ дошт то вақти иваз карданаш. соли 2000 ҳамсари дуюм ва писараш ба Индиана кӯчиданд, аммо худи Иован дар Флорида монд ва маҳз дар ҳамон ҷо баъдтар бо Кенди Уильямс шинос шуд. зане, ки қариб ҳамсари сеюми ӯ мешид. пас аз он ки Кенди аз гузаштаи ҳақиқии Иован бохабар шуд, худи Иован боз бо ӯ тамос гирифт. аммо ин дафъа барои Кенди дигар муҳим набуд, ки ӯ куҷо буд ё чаро нопадид шуд. ҳоло танҳо як чиз ӯро ба ташвиш меовард.
амнияти худаш. ӯ қарор кард ки тамоми гузаштаи Иованро мустақилона таҳқиқ кунад. ҳамин тавр боз чанд сирри дигар ҳам ошкор шуд. Кенди фаҳмид ки ӯ дар чанд сомонаи шиносоӣ ҳамзамон саҳифа доштааст. баъдтар дар компютери ӯ мукотиба бо як занеро пайдо кард ки дар Атланта зиндагӣ мекард. саграхача султон Сулаймон ҳазратларӣ ҳис кадай. ҳар қадар бештар маълумот ҷамъ мешуд, ҳамон қадар Кенди беҳтар дарк мекард ки 4 соли охир дар асоси дурӯғ зиндагӣ кардааст. ӯ дигар ҳатто як рӯз ҳам дар хона мондан нахост. ҳамаи чизҳояшро ҷамъ кард ва аз назди Иован рафт. баъд аз ин ба додгоҳ муроҷиат кард. ӯ талаб намуд ки нисбат ба Иован фармони манъи наздикшавӣ содир карда шавад. Кенди метарсид. акнун ӯ медонист ки марде ки мехост бо ӯ издивоҷ кунад дар гузашта тамоми оилае ки ӯро ба фарзандхондагӣ гирифта буданд куштааст. аммо ҳамаи ин Иованро боз надошт. ӯ пай дар пай ба Кенди паёмҳои электронӣ мефиристод. кӯшиш мекард ки бо ҳар роҳ дубора бо ӯ робита барқарор кунад. дамҷа вставка Кенди бошад ҳамаи кӯшишҳоро нодида мегирифт. баъд вазъият боз ҳам хатарноктар шуд. як рӯз Иован пинҳонӣ ба хонаи Кенди даромад. хушбахтона ба Кенди муяссар шуд ки фирор кунад. пас аз ин ҳодиса Иован боздошт гардид, аммо ҳамон рӯз ӯро бо гарав озод карданд. баъди озодӣ бошад аз назари пулис ғайб зад. Кенди дигар худро дар ҳеҷ ҷо ором ҳис намекард. ба гуфтаи худи ӯ дар шаҳре ки ба гуфтаи худи ӯ дар чеҳраи ҳар шахси ношинос Иованро медид. тарс ҳамон қадар зиёд гардид ки маҷбур шуд барои пинҳон шудан аз Иован ба шаҳри дигар кӯчад. баъди 3 моҳи ҷустуҷӯ моҳи октябри соли 2009 Иован ниҳоят боздошт шуд. ӯро барои таъқиб кардани Кенди ба ҷавобгарӣ кашиданд. додгоҳ ӯро бо 3 солу 6 моҳи зиндон маҳкум кард. соли 2012 Иован Коллер ки замони бо номи Питер Зиммер маъруф буд, аз зиндон озод гардид. ба назар мерасид ки дар ин муддат аз фикри барқарор кардани муносибат бо Кенди даст кашидааст. баъди озодӣ ӯ Флоридаро тарк кард. ин дафъа ба шаҳри Сан-Диегои Калифорния кӯчид. баъд аз он рӯзноманигорон борҳо кӯшиш карданд ки бо ӯ муосиба гиранд. ҳама як савол доштанд: чаро ӯ он ҷинояти даҳшатнокро анҷом дод? ман амира мехоҳам фаҳмам ки чӣ ва кӣ. аммо Иован ҳар дафъа аз суҳбат худдорӣ мекард. ҳеҷ гоҳ розӣ нашуд дар бораи куштори оилае ки ӯро ба фарзандхондагӣ гирифта буданд чизе бигӯяд. аз ҳамин сабаб то имрӯз бисёриҳо намедонанд ки ангезаи аслии он ҷиноят чӣ буд. оё воқеан ҳам ҳодиса танҳо баъди як ҷанҷол рух дод ё сабаби дигаре вуҷуд дошт ки Иован онро то охири умр бо худ бурд? ва албатта ба ин савол ҷавоби дақиқ то ҳол вуҷуд надорад. ҳозир ман хам дар комментария менависам чӣ ба блин хел намешавам. ман тиём ку то маи ира он каси дигаи бинависа ки на манам. ин парванда боз як бор дигар нишон медиҳад ки баъзан хатарноктарин одамон метавонанд солҳои дароз зиндагии комилан оддӣ дошта бошанд. онҳо кор мекунанд, дӯст мешаванд, оила барпо мекунанд ва ҳатто нақшаи тӯй ҳам мекашанд. ба нархи қалин нигоҳ накардаам. аммо гузашта ҳамеша дар ҷояш мемонад. баъзан танҳо як занги телефонӣ кофист ки тамоми ҳақиқат рӯи об хезад. ва ҳамин занг зиндагии Кенди Уильямсро барои ҳамеша тағйир кард. шояд агар он рӯз ба модари Иован занг намезад, ҳеҷ гоҳ намефаҳмид ки марде ки дӯсташ медошт солҳои пеш 3 узви оилаашро кушта буд. ва то имрӯз ҳам ҳеҷ кас бо итминон гуфта наметавонист ки дар зеҳни Питер Зиммер ё ҳамон Иован Коллер он рӯзи моҳи майи соли 1983 чӣ мегзашт. охир чам мекашта охир мурда дига якҷо мефаҳма. аҷоиб гап мезани брат, масти ҳаласти чита. дӯстон фикрақиятонро дар комментария бинависен. ҳатман дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. ҳамчунин дар рӯи экрани шумо айни замон ссилка баромадагие ки ин VIP канали май шахсоеро ки намефора реклама тамошо кунанд дар барномаҳо ва барномаҳоро зудтар бинанд, ин гуна барномаҳо дар VIP канал мебарояд. яъне ки ҳамин барномаам пешакӣ дар VIP канал мебарояд бидуни таблиғот ва ҳамчунин дигар барномаҳои VIP канал дора ки дариҷа намешавад. ссилка дар рӯи экрани шумо. ҳамада хайр. то видеоҳои оянда лайкотро фаромӯш накунед. бихоҳем ки барнома зудтар бароя лайкотона ҳатман фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбони ҳамамон бошад.